салом алейкум ҳамдиёрони азиз, имрӯз 29 июли соли 2023 мебошад ва ман шафтолуи ман як намудаш пухт ва шумо нишон медиҳам. Дар ин ҷо ки мебинем дар як дарахти шафтолу ду намуд пайванд кардагааст. Дафъаи гузашта ман ҳаминро зенлиёни абрезка кардам, гуфтам ки шафтолуаш калон мешавад ва бинед шафтолу ба пухтан даромад. Мана ранг гирифтодааст, ҳоли сахт аст, лекин калон шуда истодааст. Мана вай тарафа бинед ва шафтолу барои соли оянда тайёр дида истодааст ва бутавояш барои соли оянда ба қувват шуда истодааст, чунки мо зелёни абрезка кардем. Ва дар ин тарафаш мо шафтолуи фантазия дорем. бинед дар ҳақиқат фантазия будааст. ина бинед чӣ хел калон, инаш лучак бепашму, ваяш пашмдор, инаш лучак. ва ҳозир мо якта ҳамиро меканему, дар пеши шумо нишон медиҳем ки чӣ гуна шафтолу шудааст. ин бояд аз донаш ҷудо шавад, номаш фантазия. мана ин донаш аз он баъд дигар хел ҷудо шуд. ҳозир ман гирам, мана донаш ҷудо мешавад аз пӯсташ, дидед, ва манахе дарунаш шоколад намемонад. ин ҷои дона манахе дарунаш шоколад намемонад ва манахе ранги мармелад аст. мана обаш, дидед, обдор аст. манахе мебуреду, мана манахе баъд мехӯред. бинед чӣ қадар шафтоли бомазза. номаш шафтолии фантазия. худо хоҳад аз ин шафтолиҳо ман як 2 сол пас ниҳол мекунам ва ба фурӯш мебарорам, барое ки акнун нав ниҳолҳои модариашро ман дастрас карда истодам ва худо хоҳад оянда мо аз ин шафтолиҳо зиёд мекунем барои дастрас кардан ба халқ. як бор дигар нишон медиҳам, фантазия. баргора канам ҳаминҷа, ки шумо нағз нишон диҳад. мана ин аст шафтолуи фантазия. ана шафтолуи фантазия. хай ҳамдиёрони азиз, ҳамин хел буд як экскурсияи мо оиди шафтолу парварӣ. дар паноҳи худо бошед.